салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канал. имрӯз якчанд мавзӯи ҷолиб дорем ки фикр мекунам ҳар як мухлиси футбол бояд онҳоро бишнавад. ман ба шумо ҳамаашро мефаҳмонам, мисли ҳамеша бо содда, бо ҳисси худ ва фикри шахсиям. имрӯз гап дар бораи он мешавад ки дар Реал чӣ мегузарад, Барселона чӣ ҳол дорад, кадом бозингарон дар авҷ ҳастанд ва умуман дар футболи Аврупо чӣ хабар аст. ҳама инро як бар як шарҳ медиҳам, то ҳамаи чиз барои шумо равшан шавад. ва ин танҳо як қисми хабарҳост. Дар телеграм-канали ман ҳар рӯз бисёр хабарҳо, таҳлилҳо ва фикрҳои ҷолиб мебароянд. Пас ҳатман обуна шавед. Ссилка дар описания ва дар комментария ин видео гузошта шудааст. Акнун дар ягон ҷо ба зур шунед, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, ростӣ ман дигар намефаҳмам ки дар Барселона чӣ мегузарад. Аз куҷо ин гапҳо пайдо шуданд ки клуб мехоҳад Александр Исакро бихарад. Ҳамлагари шведӣ ки Ливерпул ҳамагӣ чанде пеш аз Ньюкасл бо маблағи 135 миллион евро харид. 135 миллион қурбонҷон ва ҳоло мегӯянд ки Барса мехоҳад ӯро бигирад. Савол як то аз куҷо пул? Лапорта боз кадом ричагро омода кардааст? Хуб, ман мефаҳмам шартномаи Левандовски тамом мешавад ва ҳақиқатро бигӯем, охирин бозиён нишон доданд ки Роберт дигар ҳамон Левандовски пешина нест. Ӯ пир шуд, суръат нест, самаранокӣ кам шудааст. Ҳа, ӯ легенда аст, лекин Барса бояд ба оянда фикр кунад. Ҳамааш дуруст, клуб бояд ҳамлагари нав ёбад, аммо як чиз ёфтан осон аст, дигар чиз албатта ки харидан. Зеро ҳоло Барселона ҳатто барои сабти бозингарони ҷавонаш ҷойӣ надорад, чӣ расад ба хариди ҳамлагари 100 миллиона. Акнун биёед худи Исакро дида бароем. Бозингари истеъдоднок аст. Дар Ньюкасл нишон дод ки метавонад якбора натиҷаро ҳал кунад. Техника дорад, суръат дорад, ором аст, ҳамаи чизро дорад ва ҳоло ки ҳама дар Ливерпул пурра мутобиқ нашудааст. Команда, мураббии, система, ҳамаи чиз нав ва барои ин вақт лозим аст. Аммо ман боварӣ дорам ки Исак дер ё зуд ба худ меояд. Ӯ ҳамон нави бозингаре ҳаст ки дер намемонад дар соя. Аммо саволи ман дигар аст. Чаро Ливерпул бояд бозингаре ки бо 135 миллион евро харид пас аз чанд моҳ фурӯшад? Барои чӣ? Барои кӣ? Барои Барселона ки худ қарздор аст ва музди меҳнати бозингаронро воврима дода наметавонад? Ман ростӣ инро тамоман намефаҳмам. Барои худи Ливерпул Исак муҳим аст. Ҳоло замоне аст ки ёфтани ҳамлагари воқеан босифат хеле душвор шудааст. Дар бозори Аврупо чунин бозингарон ангушмор ҳастанд ва агар ҳастанд ҳам арзон нестанд. Аз ҳамин сабаб англисо ӯро бо чунин маблағи бузург гирифтанд, зеро ӯ аллакай дар Премер-лигаи Англия исбот карда буд ки метавонад дар сатҳи баланд бозӣ кунад. Аммо ин Барселона аст ва дар ин клуб ҳамаи чиз мумкин аст. Ҳар тобистон як ҳикояи нав сар мешавад. Гӯё мехоҳанд Холландро биёранд, баъд Хулиан Алварес, баъд боз номи дигар. Ҳама зебо садо медиҳад, лекин ҳақиқат ин аст ки пул нест. Ферплей молиявӣ иҷозат намедиҳад. Қарзҳо, маҳдудиятҳо, фишор аз Ла Лига, ҳамаи чиз ба як девор баробар аст. Ва ҳар як ричаг маънои онро дорад ки Барселона боз як пораи ояндаи худро мефурӯшад. Ҳоло алтернативҳо ҳастанд. Масалан, мегӯям Барселона ба Хулиан Алварес аз Атлетико Мадрид назар дорад ва агар рост гӯем, аз ҳама мувофиқтарин ивазкунандаи Левандовски ҳамин аст. ҷавон, чемпиони ҷаҳон, бозингари универсалӣ. Аммо масъала ҳамин аст. Атлетико ӯро раҳо намекунад. Алварес ҳоло ситораи асосии даста аст, махсусан вақте ки шартномаи Гризман ба анҷом мерасад. Барои гирифтани ӯ бояд на камтар аз 150 миллион евро пардохт кард ва бо савол аз ҳама куҷо Барселона ин қадар маблағро меёбад? Хуб, мегӯем ки онҳо якчанд бозингаронро мефурӯшанд, лекин ки Ферран Торрес, Рафиня, Фермин Лопес барои онҳо касе маблағи калон намедиҳад. Ҳамин аст ки тамоми мушкилӣ дар пул аст ва то вақте ки ин масъала ҳал нашавад, ҳамаи ин овозҳо танҳо суҳбати журналистон мемонанд. Исак бозингарест ки Ливерпул намегузарад осон равад. Вақте ки клуб барои ту 135 миллион мепардозад, ӯ намехоҳад ҳамон сармояро пас аз чанд моҳ аз даст диҳад ва бозингаре мисли Исак метавонад ба симои нави Ливерпул табдил ёбад. Барселона бошад дар ҷои душвор қарор дорад. Бале, ҳамлагари нав лозим аст, ин воқеият аст, вале лозим на танҳо як ҳамлагар, балки як ситорае аст ки фавран натиҷа диҳад. Пас аз рафтани Левандовски клуб наметавонад чанд сол боз барқароршавӣ кунад. Барои ҳамин онҳо ба бозингарони омода менигаранд, вале боз ҳам пул нест. Холланд ин хаёл аст. Алварес дастнорас аст. Исак нереальни. Бештар ба назар мерасад ки Барселона боз як ҷавони умедбахш меёбад бо арзиши 20-30 миллион ки метавонад тадриҷан рушд кунад. Ин ягона роҳи воқеист. Ҳамин тавр то вақте ки Лапорта боз як мӯъҷиза аз киссаи холияш набарорад, ҳама ин хабарҳо дар бораи Исак, Холланд ё Алварес танҳо афсонаҳои зебоянд. Ҳа, Барселона бояд ивазкунандаи Левандовскиро ёбад, ин маълум аст, вале саволи асосӣ дигар аст.
на ки меояд, балки бо кадом пул меояд. Зеро футбол имрӯз на танҳо бозӣ аст, балки иқтисодам ҳаст ва дар иқтисоди Барселона ҳоло ҳамаи чиз бисёр печида шудааст. Бародарон, бозиҳои мунтахабҳо барои баромадани ҷоми ҷаҳон 2026 дар ҷӯшу хуруш аст ва шумо метавонед ин рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи бозӣ дар комментария ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Бародарон, ҳоло ҳикояи Нико Пас як намунаи равшани он аст ки Реал Мадрид чӣ гуна донно кор мекунад вақте сухан дар бораи оянда меравад. Ин ҷавон ки бисёриҳо ӯро чеҳраи нави футболи Аргентина мешуморанд, дар Италия зери роҳбарии Сеск Фабрегас хеле хуб пеш меравад ва муҳимаш он аст ки Реал метавонад ӯро ҳар вақт баргардонад. Дар тобистони соли 2024 Реал Нико Пасро ҳамагӣ бо 6 миллион евро ба Комо фурӯхт. Он вақт фикр мекарданд ки ин як қарордоди оддӣ аст, вале дар дохили он як шарт гузошта шуда буд: ҳуқуқи бозхарид. Яъне Реал метавонад ӯро соли 2026 бо 9 миллион ё соли 2027 бо 10 миллион евро баргардонад. Барои муқоиса ҳоло арзиши бозории Нико ба 50-60 миллион евро наздик шудааст. Яъне Реал метавонад бозингари худро бо нархи хеле пасттар аз арзиши ҳақиқиаш бигирад. Аммо чӣ тавр ӯ пеш рафт? Дар мавсими гузашта 35 бозӣ, 6 гол ва 9 паси голӣ. Дар мавсими нав бошад ҳамагӣ дар 7 бозӣ 3 гол ва 3 пас. Фабрегас бо Комо системаи ҷолиб сохтааст: футбол бо суръат, бо ҳамла ва фикр. Ва маҳз Нико Пас маркази ин система аст. Ӯ майдонро хуб мебинад, пасҳои дақиқ медиҳад ва дар байни хато хеле оқилона ҳаракат мекунад. Дар Италия ӯро аллакай эҳтиром доранд ва дар Испания ҳам ҳама ҳар як қадамашро пайгирӣ мекунанд. Аз ҳамин сабаб ҳоло бисёр клубҳо мехоҳанд ӯро ба даст оваранд. Тоттенхем ҳатто 70 миллион евро пешниҳод кард, аммо Нико рад кард. Ӯ гуфт ки мехоҳад дар Комо бимонад ва зери роҳбарии Фабрегас рушд кунад. Президент ҳам розӣ буд, вале ҳама медонанд ки агар Реал қарор гирад ки ӯро баргардонад, Комо чизе карда наметавонад. Президенти клуб Мирван Суарсо худаш гуфт: мо аз аввал ҳаминро медонистем, агар Реал хоҳад метавонад ӯро боз баргардонад. Ҳамаи чиз аз худи Нико вобаста аст. ҳоло биёед бибинем ки Реал чӣ нақша дорад. Клуб мехоҳад тобистони оянда нимҳимоя ва дифоашро пурқувват кунад. Хаби Алонсо мехоҳад ки Реал бозии зеҳнӣ ва мувозинатнок дошта бошад ва барои ҳамин Нико Пас комилан мувофиқ аст. ӯ метавонад дар марказ, дар канор ё дар нақши ҳаштум бозӣ кунад. Бозингари чандҷониба ҳамин чиз аст ки Алонсо мехоҳад. фикр кунед, Реал аллакай Беллингем, Чуамени, Камавинга ва Арда Гулер дорад. Агар Нико ҳам баргардад, ин як гурӯҳи тиллоӣ мешавад. Насле ки метавонад солҳои зиёд дар Аврупо ҳукмронӣ кунад. Ва сиёсати Реал дуруст аст: ҷавонро мефурӯшад то ором рушд кунад, баъд боз омода бармегардонанд. Акнун биёед аз назари тими миллӣ niгарем. Нико аллакай дар тими миллии Аргентина зери роҳбарии Лионел Скалони бозӣ мекунад. Худаш гуфт ки видеоҳои Мессиро тамошо мекунад то аз ӯ омӯзад ва ин дар бозиаш дида мешавад. Ором, бо боварӣ ва бо фикр бозӣ мекунад. Дар Аргентина ӯро вориси Месси меноманд, на нусхаи ӯ, балки бозингаре ки метавонад бо сабқи худ тими миллиро идора кунад. Дар бозии охир бар зидди Венесуэла ӯ аз аввал ба майдон баромад ва ба пирӯзӣ 1-0 кӯмак кард. Акнун онҳо барои бозии дуюм бар зидди Пуэрто Рико омодагӣ мегиранд. Месси дар он бозӣ набуд, аммо ҳамин бозиҳо нишон медиҳанд ки Аргентина оянда дорад. Нико Пас аллакай мағзи тими миллӣ шудааст ва эҳтимол тобистони дигар ӯро дар Реал Мадрид мебинем. Фикр кунед, дар синни 21 солагӣ ӯ аллакай бозингари асосии дастаи Серия А аст, аз тарафи мухлисон дӯст дошта мешавад ва дар тими миллии Аргентина ҷой дорад. Барои Реал 9 миллион евро барои чунин бозингар ин воқеан тӯҳфаи тақдир аст. Пас агар баъди 1-2 сол Нико Пасро дар либоси сафеди Сантьяго Бернабеу бинед, ҳайрон нашавед. Реал бозам метавонад бозингаре ки худаш тарбия кардааст баргардонад. Ин дафъа бошад бо таҷриба, бо ҳавас ва бо боварӣ. ин ҳикоя нишон медиҳад ки на ҳама вақт лозим аст ситораҳои омодаро бихарӣ. Баъзан истеъдод аллакай дар паҳлӯи тӯст. Танҳо бояд ба ӯ вақт диҳӣ то
ба камол расад. дӯстон, рости ин ҳикоя атрофи Ламин Ямал ба ҳамон достони монанд шудааст ки боре бо Лионел Месси рух дода буд. Танҳо ҳоло боз ҳамон Париж, боз ҳамон ПСЖ ва боз ҳам Барселона дар ҳолати норавшан қарор дорад. хабарҳо мегӯянд ки ПСЖ боз мехоҳад Ямалро ба дасти худ бигирад. гӯё дар Доха гуфтанд: мо ӯро мехоҳем ҳар қадар ки арзиш дошта бошад. ва вақте ки чунин гапҳо аз даҳони соҳибони ПСЖ мебароянд, фаҳмидан осон аст, онҳо воқеан ҷиддӣ ҳастанд. аммо савол инҷост, барои чӣ бо онҳо Ямал лозим аст? Президент ПСЖ Насир Ал-Хилафӣ худаш чанде пеш гуфта буд ки клуб дигар бозингарони Ситораро бо маблағҳои азим намехарад, зеро инро аллакай таҷриба карданд. садҳо миллион ба Неймар, ба Мбаппе, ба Месси ва дигар ситораҳо сарф карданд, вале Лигаи Чемпионҳоро нагирифтанд. онҳо фаҳмиданд ки замони номҳои калон гузаштааст. ҳоло дар ПСЖ системаи нав аст. ҷавонони боистеъдодро мегиранд, на суперситораҳоро. онҳое ки мехоҳанд рушд кунанд, кор кунанд, балки на танҳо дурахшанд. аз ин ҷиҳат Ламин Ямал ба ин фалсафаи нав комилан мувофиқ аст, вале дар куҷо бозӣ мекунад? дар тарафи рост онҷо Усман Дембеле бозӣ мекунад, ҳамон касе ки ҳамин сол соҳиби туби тиллоӣ шуд. дар тарафи чап онҷо ҳоло Хивича Кварацхелия ва Дезери Дуе ҳамчунин Баркала аст. дар маркази ҳамла ҳамаи чиз пур аст. ПСЖ ҳоло як ҳайати комилан мувозинатшуда дорад. бозингарони Луис Энрике низ дигар хеланд. ӯ худ ситораҳоро дӯст намедорад, махсусан онҳое ки фақат барои намоиш бозӣ мекунад. ӯ даста месозад аз бозингароне ки ба системааш мувофиқанд, ки муҳлат медиҳанд, гӯш мекунанд ва кор мекунанд. ва Ламин Ямал метавонад мувофиқ бошад, зеро зери дасти Энрике дар тими Испания аллакай бозӣ кардааст. Энрике ӯро хуб мешиносад, аммо ман ростӣ намефаҳмам чаро ПСЖ боз мехоҳад бозингаре бигирад ки ҷояш аллакай пур аст. дар тарафи рост Дембеле, дар тарафи чап Кварацхелия боз ҷавонони дигар ҳастанд, мисли Дезери Дуе, хеле ки такрор кардем, ва дигару дигар. барои чӣ ин овозҳо лозим аст? бале, пул дорам ПСЖ, баҳс нест, аммо на ҳамаи чиз дар футбол бо пул ҳал мешавад. баъзан нигоҳ доштани мувозинат аз харидани бозингари гаронбаҳо муҳимтар аст. ҳоло биёед дар бораи Барселона гап занем. агар худо накунад онҳо тасмим гиранд Ламин Ямалро фурӯшанд, ин хатои фоҷиавӣ мешавад. онҳо метавонанд пули зиёд гиранд, қарзҳоро пӯшонанд, вале баъд чӣ? оё пули зиёд метавонад ояндаи клубро харидорӣ кунад? мо инро аллакай дидем. он вақте ки Неймарро фурӯхтанд, маблағи калон гирифтанд, вале чӣ шуд? боз бо ҳамон пул Каутино, Гризман, Дембелеро гирифтанд. аз онҳо чӣ фоида? ҳеҷ чиз. се нокомии бузург, миллионҳои евро сарф шуданд, вале натиҷа нест. ва ҳоло ҳамон хатои кӯҳна боз дар остона аст. имрӯз Барселона ниҳоят бозингари ҳақиқии насли нав дорад, Ламин Ямал. ӯ на танҳо бозингар аст, ӯ рӯҳи нав аст, умеди клуб аст, ояндаи Барселона аст. агар ӯро фурӯшанд, Барселона на танҳо як бозингар, балки рӯҳи худро аз даст медиҳад. ман фикр мекунам ки ҳатто агар барои 250 миллион ё 300 миллион пешниҳод кунанд ҳам фурӯхтан мумкин нест, чун ин пулҳо меоянд ва мераванд, вале чунин бозингарон танҳо як бор таваллуд мешаванд. агар Барселона ӯро аз даст диҳад, на фақат аз нигоҳи варзиш, балки аз нигоҳи обрӯ ва шӯҳрат ҳам осеб мебинад. ҳоло Ямал чеҳраи клуб аст, чеҳраи реклама, чеҳраи насли нав. ӯ ҷавоб ба Реал Мадрид аст. дар Реал Винисиус, Мбаппе, Арда Гулер ситораҳои нав ҳастанд. дар Барселона бошад, агар Ямал равад, кӣ мемонад? кӣ мемонад ки метавонад таоми ҷаҳонро ба худ ҷалб кунад? ҳеҷ кас. Барселона бояд хулоса барорад. он хатогие ки пас аз фурӯши Неймар карданд, набояд такрор шавад, зеро аз фурӯши Неймар клуб фақат қарз ва пушаймонӣ гирифт. агар Ламин Ямалро фурӯшанд, ҳеҷ чиз тағйир намеёбад. қарзҳо мемонанд, вале рӯҳи клуб аз даст меравад. ПСЖ метавонад ҳамаи корро кунад, метавонад пешниҳод фиристад, метавонад замина омода кунад, метавонад бозингарро васваса кунад, аммо Барселона бояд устувор монад, зеро Ламин Ямал ин на танҳо бозингари ҷавон аст, ӯ рамзи умеди нав барои Барселона аст ва агар ӯ ҳам равад, Мессии нав дигар намеояд. ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. ҳай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.